табиатан уже ҷо шудагӣ аст ки ҳар як инсон мехоҳад ки доно бошад, ҳар як инсон мехоҳад ки муваффақ шавад, ҳар як инсон мехоҳад ки зиндагиш беҳтар гузарад. Ин ҳамаи инсони зинда ба ин чи ҳаст, чиба ки худи табиат ами хел сохтагӣ. Алафа бинед, худи алаф ки алаф ҳаст, ё гул аст, ё дарахт аст, ё чи ҳар шаб 1 миллиметрам бошад ақаллан месабзад, ҳаракат мекунад. Чиба ки нишонаи ҳаёт ҳамин аст ки ҳаракат кардан. Вақте ки шумо ҳаракат накардед ки як беҳбудӣ ба даст биёред, як беҳбудӣ ба ҳаёти худатон, ба зиндагии худатон биёред, вақте ки шумо ҳаракат намекунед, шумо ба оқиб меравед. Шумо ба оқиб меравед, агар шумо ҳаракат намекунед. Аммо муддате ки шумо ҳаракат надоред, ҳамон вақт умеди шумо мурдагӣ аст. Шумо дарунатон висех, ранге ки дарахти хушк аст ку, ҳамин дарахте ки хушк шудагӣ аст, ҳазор об тиҳед ки вай барг намекунад, ҳазор об тиҳед ки вай мева наметиҳад, ҳосил наметиҳад. Значит, ҳамон инсоне ки умед шикастаасту, ҳамон инсоне ки дарун қалбан шикастагӣ асту, дар ояндааш бовар надорад, у него высохла дух, вай дарунаш хушк шудагӣ аст, ва мақсаду орзуҳои вай хушк мурдагӣ ҳастанд. барои ҳаме қадар аввал якум чизе ки одам бояд ки барои муваффақ шудан ба худаш пайдо кунад, аввал ин боварӣ ба худ пайдо кардан.